салом алейкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки сеҳатманду саломат ҳастед. имрӯз боз як хабари шуму вазнин дар ҳама историяҳои масалан инстаграми сарояндаҳо пахш гардид. Сарояндаи зиндаёд Дамирбек Олимов дар синни 33 солагӣ ин дунёи фониро падруд гуфтанд ва чуноне ки дар як ҷо қайд карда шудааст ки Дамирбек Олимов ба садамаи нақлиётӣ дучор гардидааст. Ва мо дуо мекунем ки дар ин фасли зимистон худованд раҳмату мағфираташон намояд. Як ҳунарманде буданд, ҷавони боистеъдод, бисёр хушсалиқа, хушмуомила ва хуб месароиданд. Ва риштаи умр имрӯз ӯро аз миёни мову дӯстону мухлисонаш канда кард. Худованд раҳмату мағфираташ намояд ва ҳамаи мову шуморо дар паноҳи исматаш нигаҳдор бошад.